ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародари азиз, ҳарочна хабари бенеҳоят хабари хубе ки тамоми мардум ҳамин чиза мехостанд ки хабара паҳнд кунем. бисёр дар комментария нест ки суд чунам нишон дед. иншоалло ки ма нишон метавим суд чунам ҳама чунам. ин парда видеои май дека деса ки сари суд чун рафта хитон тамошо мекунем. бародари азиз, аввал хоҳишаш шума чи бародари барои қадр кардани видеои мо чи мекунем? Як лайк монем, видеоро поделиться мекунем. ҳатман ва ҳатман фикр ақидатона нисбати ҳамин салатое ки мақсад ана бигем салатори бародари хичона як нигоҳ накарда масъала то кӯб кардан инҳоро имрӯз сари дина бигем сим сари суд чун шид ҳамаша бурдан маҳкам кардан аз полковник аз дигар офисер солдат ҳамаша бурдан маҳкам кардан. бародари азиз, дача 11 солу 5 моҳӣ додан, ана солдаторо боша 9 солу 5 моҳӣ додан. бародари азиз, бо ҳамин рафту куби солдато бизарин дар гугл бизарин ҳамаш мебаре. бародари тамошо мекунед, хитон ҳамаша тамошо мекунед. ман фикр мекунам ки ҳамунам фарзанди як модарай, ҳамунам фарзанди як падар ҳастанд. ба он хотир унам 11 сол ки 9 сол рафтан. бародари азиз, уно мераванд мешинанд ки падар модари уно азоб мекашанд. ҳамон бародари мо у шумо буд, не ки як хатогир, не ки як хатоги инсон ай 9 сол то қариб 12 сол қариб 10 сол мера кинчи 4 девол. ба ҳам хотир ҳазор рамат ба мақомотои тоҷикистонам ки ҳар як наворе мекунед, моро тамошо мекунед, ҳурмат мекунед. ҳамин чизое ки мақсад бигем ки ай ғайриқонунӣ аст, мақсад наворе мемонед ки ҳамин чиза ҳамин видеои моро қадр мекунанд, рафтам у чизоро мақсад ана бигем ба ҷавобгарӣ мекашанд. ҳазор рамат ба мақомотои тоҷикистон ки видеои моро тамошо мекунед. боз ҳам як бор дига мегум, баъдан ҳазор рамат ба бародаро, хоҳаро, модарое ки дами 54,000 та 55,000 подписчик дагем, ҳаматон ҳазор рамат ки видеое ки ман мекунам лайк мемонед, поделиться мекунед, паҳн мекунед. ҳазор рамат калом бародарои азиз, бозам ҳазор рамат ҳаматон миннатдорам ки дастгирӣ мекунед, қадр мекунед. ба вақти ман дидам зиқ шидам ки бе ягон чи барафтан айна то 12 вақт тарма шидан. худованд сабршо мутаввора. бародари азиз, нисбати ҳамин мавзӯъ чӣ фикри ақидае доред дар комментария ҳатман бидорем бинависем. бародари азиз, ба чӣ гуфтани он ҳастам? касое ки билетҳои самолиёт дар кори бародаро, ҳамин номери ман ҳама вақт дар поини экранам ҳастай. билетҳои самолиёт 24 соат мо кор мекунем. бародари азиз, метавонед дар WhatsApp, метавонед дар онҷа, аммо мутаассифона хабари чие ки билетҳо ҳозир сезони каникули то масалан студентҳо талабон қимат шидагиай. пеш арзон нест, камтар як мумкин ягон 10-15 дақиқа биша бо хуб меша. иншоалло худо хоста боша бо мешавад. баъдан бародари як хабари дигае ки ҳама нисбати ҳамин Тинькофф мақсад бисёр чи мегуфтанд, шояд ки баъд ягон рӯз мо ҳам хади Тинькофф ҳамкорӣ кунем, рости занг кардан, шояд ҳамкорӣ кунем. баъдан дастгирии шумо дар кор аст. аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. боз ҳам мегӯм, агар қадри видеои мо боша, ҳурмати пешравии мо боша, як да лайк монед ва фикр ақидатон дар комментария ҳатман нест. ман ҳар як фикр ақидатон мехонам. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. дастгирии шумо пешравии мо аст. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.